нисори якояки шумо бо дӯстони азиз ва подписчиконе ки ин лаҳза хабари хуша барои шумо мерасонаму шумо бошад каме ҳам бошад дар ҳайрат мемонем. Ҳаму як дона лайки бепула мегузорему канали моро дастгирӣ мекунем. Хоб 100 евро дар Русия 10311 рубл ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Санкт-Петербург 9773 рубл. 100 евро дар Ваҳдат пеши бобои Қанд 1167 сомонӣ ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Ёвон 1106 сомонӣ. Ана ки ҳамаи бонкҳои миллӣ, кортҳои миллида як дона 5000 рубла 565 сомонӣ хит карден, аки рубл чуть-чуть боло рафтааст. Бонки Имон Интернешнл 1000 рубле 113 сомонӣ. хоб Душанбе Сити ҳамчунон дар назар гирифта шудааст 113 сомону 50 дирҳам. Коммерсбанк имрӯзаи мо 113 сомонӣ, аки ҳаму як дона лайки бепула мегузорем. Тавҳидбанк 113 сомонӣ. Бачаҳои Зангир ва духтаракҳои Шукун аки хирсандӣ кинен майда рубл боло мерава. Эсхата 113 сомону 50 дирҳам. Бонки навбатии мо Орионбанк 113 сомонӣ. То видеои оянда. бисёри бародаро дархост роӣ карда буданд ки ягон чиз ҳастай барои фарбеҳкунӣ. Бале дӯстони азиз, истеҳсоли Индонезияй аз 8 кило то 12 килограмма фарбе мекунад. Курс лечебниш 3 пачкаи дӯстони азиз аксия кардагием. Касе як курс лечебни мегира, як духи падарка. Аксия ҳамагӣ то рӯзи душанбе действид мекунад. Марҳамат дар номерои экрандида занг бизанед. Доставкаи бепул, консултатсияи бепул.